Гузиданд пас мӯбади тезвир, сухангӯю бинодилу ёдгир. Зи бегона пардохта карданд ҷой, сиголиш гирифтанд ҳар гуна рой. Сухан Салм пайванд кард аз нахуст, зи шарми падар дидагонро бишуст. Фиристодаро гуфт: раҳ дар навард, набояд ки ёбад туро боду гард. Бирав зуд назди Фаридун чу бод, ба ҷуз роҳ рафтанд коре мабод. Чу оӣ ба кохи Фаридун фуруд, нахустин зи ҳар ду писар деҳ дуруд. Пас он гаҳ бигӯяш ки тарси Худой бибояд ки бошад ба ҳар ду сарой. Ҷавонро бувад рӯзи пирӣ умед, нагардад сияҳ мӯи гашта сапед. Чӣ созӣ диранг андар ин ҷои танг? Шавад танг бар ту сарои диранг. Ҷаҳон мар туро дод яздони пок, зи тобанда хуршед то тира хок. Ҳама борзу хостӣ расму роҳ, накардӣ ба фармони яздон нигоҳ. Наҷустӣ ба бахш андарун ростӣ, накардӣ ҷуз аз кажживу костӣ. Се фарзанд будат хирадманду гурд, бузург омада низ пайдо зи хурд. Надидӣ ҳунар бо яке бештар, куҷо дигаре зӯ фурӯ бурд сар. Якеро дами аждаҳо сохтӣ, якеро ба абр андар афрохтӣ. Яке тоҷ бар сар ба болини ту, баду шод гашта ҷаҳонбини ту. На мо зӯ ба мому падар камтарем, ки бар тахти шоҳӣ на андар хварем. Аё додгар шаҳрёри замин, бар ин дод ҳаргиз мабод офарин. Агар тоҷ аз он тораки бебаҳо, шавад дур ёбад ҷаҳон зӯраҳо. Супорӣ баду гӯшае аз ҷаҳон, нишинад чумо гашта аз ту ниҳон. Вагарна саворони Турону Чин, ҳам аз Рум гурдони ҷӯяндакин. Фароз оварам лашкаре гурздор, аз Эрону Эраҷ барорам димор. Чу бишнид мӯбад паёми дурушт, заминро бибӯсиду бинмуд пушт. Бадон сон ба зин андар овард пой, ки аз бод оташ биҷунбад зи ҷой. Ба даргоҳи шоҳ Офаридун расид, баровардае дид сар нопадид. Ба абр андар оварда болои ӯй, замин кӯҳ то кӯҳ паҳнои ӯй. Нишаста ба дар бар гаронмоягон, ба парда дарун ҷои озодагон. Ба як даст барбаста шеру паланг, ба дасти дигар жандапилони ҷанг. Зи чандон гаронмоя гурди далер, хурӯше баромад чу овои шер. Сипеҳрест пиндошт айвон ба ҷой, парӣ лашкаре гирдаш андар ба пой. Бирафтанд бедор корогаҳон, бигуфтанд бо шаҳрёри ҷаҳон, ки омад фиристодае назди шоҳ, яке пурманиш марди бо дастгоҳ. Бифармуд то парда бардоштанд, бар аспаш ба даргоҳ бигзоштанд. Чу чашмаш ба рӯи Фаридун расид, ҳама дидаву дил пур зи шоҳ дид. Ба боло чу сарву чу хуршед рӯй, чу кофур мӯю чу гул сурх рӯй. Ду лаб пур зи ханда, ду рух пур зи шарм, каёнӣ забон пур зи гуфтори нарм. Фиристода чун дид саҷда намуд, заминро саросар ба бӯса бисуд. Нишондаш ҳамон гаҳ Фаридун зи пой, сазовор додаш яке хуб ҷой. Бипурсидаш аз ду гиромӣ нахуст, ки ҳастанд шодондилу тандуруст. Дигар гуфт, каз роҳи дуру дароз Шудӣ ранҷа андар нишебу фароз. Фиристода гуфт эй гаронмоя шоҳ, ки бе ту мабинод кас пешгоҳ. Зи ҳар кас ки пурсӣ ба коми туанд, ҳама пок зинда ба номи туанд. Манам бандаи шоҳро носазо, чунин бар тани хеш ноподшоҳ. Паёми дурушт оварида ба шоҳ, фиристанда пурхашму ман бегуноҳ. Бигӯям чу фармоядам шаҳриёр, паёми ҷавонони ноҳушёр. Бифармуд пас то забон баркушод, шунида сухан сар ба сар кард ёд.